ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошад оғоз мекунем. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошен, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ Акай Ғулом ва Акай Умедро тавсия медиҳем ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. Ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. мошинҳои ин бародаро мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд, то ин ки шуморо ба роҳат бурда биёранд. Барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба WhatsApp ин рақамҳо занг занен ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунен ва агар ки скидка гирифтан хоҳен, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занен. Роҳи сафед дӯстон. Тобови ҷангори вазни 61 кг UFC Сонг Ядонг дар оянда зидди ҷангори бебохти вазни худ Умар Нурмагомедов ҷангидан мехоҳад. мо бо Умар дар оянда аниқ меҷангем. Барои ман бо ӯ ҷангидан дар ҳақиқат шавқовар аст. ман дар ин ҷо барои роҳи кӯтоҳ тай карда соҳиби камарбанд шуданӣ нестам. ман ин камарбандро сазовор шудан мехоҳам. ҳамаи ин ҷангваронро бо малакаҳои худ шикаст дода сазовори камарбанд шудан мехоҳам. Умар бартариҳои худро дорад, амма бошум бартариҳои худро дорам. ӯ гӯштин ва идораи хуб дорад, амма бошум дар стойка фишори хуб дорам ва боз ҷуҷитсои хуб, гуфтааст Ядонг. хотиррасон мекунем ки айни замон Умар Нурмагомедов худро баъди ҷарроҳӣ барқарор карда истодааст ва соли оянда ба октагон бармегардад. ана Сонг Ядонг бошад муҳорибаи навбатии худро аллакай рӯзи 10 декабр дар муҳорибаи асосии турнири UFC Fight Night зидди Крис Кутерес мегузаронад. довталаб барои камарбанди вазни нимёна UFC Колби Ковингтон гуфт ки аз муҳориба зидди ӯ Ҳамза Чимаев, Дастин Поре ва дигар ҷангварон отказ карда буданд. ман маҷбур шудам ки муддати дароз бе муҳорибаҳо монам ва ин кори осон набуд, чунки ман ҷангидан мехостам. ман ҳамаи муҳорибаҳои пешниҳод карда UFC-ро қабул кардам. муҳориба зидди Ҳамза Чимаев, зидди Дастин Поре ва зидди дигар ҷангвароне ки UFC ба ман пешниҳод карданд, аммо онҳо ҷангидан нахостанд ва ин чиз маро боз ҳам гуруснатар кард. ман ҳис кардам ки чӣ қадар ин намуди варзишро дӯст медорам. ман худро дар ҳақиқат танҳо дар октагон одами зинда ҳис мекунам ва ин чиз маънои зиндагии ман аст, гуфтааст Ковингтон. дӯстон, оё шумо ба суханҳои Колби Ковингтон бовар мекунед ё не? Метавонед фикротонро нависед. мо бошад мегузарем ба дигар хабар. шаби гузашта ду ҷангвари тоҷик Лоиқ Раҷабов ва Муҳаммад Наимов аз омодагиҳои худ барои муҳориба хабар доданд. онҳо дар саҳифаҳои иҷтимоии худ эълон карда навиштанд ки интизори муҳорибаанд. Муҳаммад Наимов ана ҳамин акси худро гузошта чунин суханҳо навишт: интизори занги телефоним UFC ки дар навбат аст. фарқ надорад зидди кӣ, куҷое ки набошад, касе ки набошад ва кае ки набошад. иншааллоҳ, навиштааст Наимов. ана дигар варзигари тоҷик Лоиқ Раҷабов бошад акси худро гузошта навишт ки ман интизорам. ногуфта намонад ки ҳар дуи ин варзигарони тоҷик дар ташкилоти UFC баромад мекунанд. муҳаммад дар вазни 66 кг, Лоиқ бошад дар вазни 70 кг ва ҳар дуяшон дар ташкилоти UFC аллакай ду муҳорибаӣ гузаронданд. Лоиқ як ғалаба ва як боғ дорад, муҳаммад бошад ду ғалаба. дӯстон, шумо рақибони ин варзигарони тоҷик киҳоро дидан мехостен? метавонед фикротонро нависен. ҳатман дар канали мо обуна шавен то боздид хонободу сарбаланд бошен.